шоҳмод мактаби беҳтарини фикрронии мантиқии пай дар пай мебошад. шоҳмод фикррониро мунтазам намуда диққатро тарбия мекунад, хотираро мустаҳкам ва онро инкишоф медиҳад. Салом тамошобинони гиромӣ, инак барномаи навбатии фарзин аст манзури шумо. чӣ тавре қайд карда будем, дар ҳар як дарс як мавзӯъиро баррасӣ мекунем. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи муҳраи фил мебошад. бачаҳои азиз, биёед пеш аз дарси имрӯзаро шурӯъ кардан дарси гузаштаро каме ба хотир меорем. дарси гузаштаи мо дар бораи муҳраи рух буд. каникӣ ба ман мегӯяд ки муҳраи рух чӣ тавр ҳаракат мекунад? Марҳамат Оишаҷон гап мезанад. муҳраи рух ба боло ҳаракат мекунад, ба поён ҳаракат мекунад, горизонталӣ ба тарафи рост ҳаракат мекунад, ба тарафи чап ҳаракат мекунад. офарин Оишаҷон, дуруст қайд кардед. муҳраи рух метавонад ба вертикалӣ, яъне ба боло, метавонад ба поён ҳаракат кунад. бо хоҳиши бозингар метавонад ба як хонача ё ин ки ба ду хонача, метавонад то охири хонача ҳаракат кунад. бачаҳои азиз, ки ба ман мегӯяд ки бо муҳраи рух чӣ тавр муҳраи ҳарифро зада гирифта метавонем? марҳамат Алиҷон, ба мо гап мезанед ки сараввал муҳраи рух кадом муҳраи сиёҳро зада гирифта метавонад? муҳраи рух ҳарфро ҳамон тарз зада мегирад. офарин Алиҷон, дуруст қайд кардан. сараввал шуда муҳрае ки дар хоначаи 3-4 истода аст, онро бо ана ҳамин тарз зада мегиранд. офарин. ҳозир ба таври пурратар ба шумо мефаҳмонам ки чӣ тавр рухи сафедҳо муҳраи ҳарифро зада мегиранд. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дида истодаед, муҳраи рух дар хоначаи 3-1 ҷойгир аст. сараввал шуда аз мобайни муҳраҳои сиёҳ муҳраи 3-4ро зада гирифта метавонад. бо ана ҳамин тарз мо муҳраи ҳарифро зада мегирем. боварӣ дорам ки дар бораи муҳраи рух бисёр чизҳоро аз худ кардед. акнун мегузарем ба дарси имрӯза. дарси имрӯзаи мо дар бораи муҳраи фил мебошад. бачаҳои азиз, дар дарсҳои гузашта қайд карда будем ки муҳраи фил дар тахтаи шоҳмод дар куҷо ҷойгир аст? муҳраи фил дар хоначаи 3-1, яъне ки дар хоначаи сиёҳ, ва дигараш бошад дар хоначаи F1 дар хоначаи сафед ҷойгир аст. бо ана ҳамин тарз муҳраи сиёҳҳо низ дар хоначаи C8, яъне дар хоначаи сафед, дигараш бошад дар хоначаи F8, яъне ки дар хоначаи сиёҳ ҷойгир мешаванд. фил муҳраи дурбин ва дурзан мебошад. филе ки дар хоначаи сиёҳ истода аст, аз аввали бозӣ то ба охир танҳо бо диагоналҳои сиёҳ, яъне ки бо хоначаҳои сиёҳ ҳаракат мекунад. он наметавонад дар давоми бозӣ ба хоначаи сафед ҳаракат кунад. бо ана ҳамин тарз филе ки дар хоначаи сафед истода аст, он низ танҳо бо диагоналҳои сафед ҳаракат карда метавонад. филе ки дар хоначаи сафед истода аст, наметавонад бо диагонали сиёҳ ҳаракат кунад. ҳамчунин муҳраҳои сиёҳ низ бо ҳамин тарз ҳаракат мекунад. танҳо дар майдонҳои якранг ва диагоналҳо ба пешу қафо ҳаракат мекунанд. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дида истодаем, муҳраи фил дар хоначаи А1, яъне дар хоначаи сиёҳ ҷойгир аст. он танҳо бо диагоналҳои сафед, яъне ба хоначаи B2, C3, D4, E5, F6, G7, H8 метавонад ки равад. агар фил дар хоначаи E5 истода бошад, ба 13 майдони гуногун рафта метавонад. масалан, он метавонад ба хоначаи А1, ба хоначаи B2, ба хоначаи C3, D4 ҳаракат кунад, яъне ки
ба диагоналҳои қафо ва боз метавонад ба хоначаҳои H2, G3, F4 ҳаракат кунад. ба диагоналҳои пеш бошад ба хоначаҳои B8, C7, D6 ҳаракат кунад ва боз метавонад ба хоначаи H8, G7, F6 метавонад ҳаракат кунад. Дӯстриякони азиз, як чизи дигарро бояд хотиррасон кунам ки муҳраи фил аз болои муҳраҳои дигар ҷаҳида наметавонад. Масалан, муҳраи фил дар хоначаи I1 истодааст айни ҳол. муҳраи сиёҳҳо бошад дар хоначаи H8 ва пиёдаи сафедҳо бошад дар хоначаи F6 ҷойгир аст. муҳраи фил аз болои муҳра ҷаҳида наметавонад, яъне ки муҳраи рухро зада гирифта наметавонад. то хоначаи Е5 ҳаракат карда метавонад тамом. аз болои муҳра ҷаҳида наметавонад. бачаҳои азиз, хотиррасон мешавем ки барномаи фарзин аст аз телевизиони Баҳористон. ҳоло мегузарем ба кори амалӣ. дар ин ҷо чӣ тавре ки се тахтаи шоҳмодро мебинем. дар ин ҷо оварда шудааст ки чӣ тавр муҳраи сафед бояд муҳраи беҳимояро зада гирад. кӣ гуфта метавонад? кани ба ман мегӯяд Меҳрдод. дар тахтаи якуме ки дида истодаем, Меҳрдод. фили сафедҳо дар хоначаи Ж2 ҷойгир аст. кадом муҳраи ҳарифро ки беҳимоя аст, онро гирифта метавонад? аз тахтаи якум муҳраи фили Ж2 метавонад фили сиёҳи дар хоначаи Б7 истодаро занад. офарин, Меҳрдод ҷавоб дуруст аст. дар тахтаи дуюм фили сафед метавонад фили С6ро занад, аммо ӯ дар ҳимояи рухи С2 мебошад. бале, офарин, дуруст ҷавоб додан Меҳрдод. фили сафедҳое ки дар тахтаи дуюм дида истодаем наметавонад муҳраи ҳарифро зада гирад, аз сабабе ки муҳраи рух ҳимоя карда истодааст. дар тахтаи сеюм муҳраи фили сафеди С3 метавонад рухи Е6ро занад, аммо рухи Е6 дар ҳимояи фили сиёҳи Ж4 мебошад. бале, Меҳрдод дуруст ҷавоб доданд. наметавонем муҳраи ҳарифро зада гирем, аз сабабе ки филе ки дар хоначаи Ж4 истодааст, онро ҳимоя карда истодааст. аз ҳамин сабаб зада гирифта наметавонем. дар тахтаи якуме ки мебинем, фили сафедҳо дар хоначаи Б1 ҷойгир аст. фил танҳо бо як роҳ ба он ҷо омада расида метавонад, ба хати сурх. сараввал филро гирифта дар хоначаи C5 мегузорем, пас он ба хоначаи C8, яъне ки бо ду гашт ба хоначае ки сурх ишора шудааст метавонем расем. кане ки ба ман метавон гуфт ки дар тахтаи дуюм бо чанд гашт ба хоначае ки сурх ишора карда шудааст омада расад. кане ба ман Усмонҷон гап мезанад. фили сафед бо ду гашт метавонад ба хоначаи Е8 равад. аввал мо ба хоначаи Б5 омада, баъд ба хоначаи Е8 рафта метавонем. дар тахтаи сеюм чӣ тавре ки дида истодаем, мо бо ду гашт ба хоначаи А5 рафта метавонем. аввал мо ба хоначаи С3 ҳаракат мекунем, баъд ба хоначаи А5 меравем. дар чорум тахта бошад, мо бо як гашт метавонем ба хоначаи Ж7 равем. дар панҷум тахта бошад, мо аввал ба хоначаи С3 мебиёрем, баъд ба хоначаи H8 меравем, яъне ки бо ду гашт рафта метавонем. дар шашум тахта бошад, бо ду гашт рафта мешавад. якум мо ба хоначаи D5 меёрем, баъд ба хоначаи А2. офарин Усмонҷон, дуруст қайд кардед. бачаҳои азиз, дар ин ҷо оварда шудааст ки бо ду тарз мо метавонем муҳраи ҳарифро зада гирем. тахтаи якуме ки мебинем, муҳраи фил дар хоначаи C3 ҷойгир аст.
муҳраи сиёҳо бошад, рухи сиёҳо дар хоначаи Е7 ҷойгир аст. Бо ду тарз мо онро гирифта метавонем. яъне ки сараввал фили сафедҳоро гирифта ба хоначаи Б4 мегузорем, пас он муҳраи ҳарифро зада мегирем. бо тарзи дигар бошад, муҳраи филро гирифта ба хоначаи F6 мегузорем, пас он муҳраи ҳарифро зада мегирем. биёед бачаҳои азиз, тахтаи дуюмро аз назар мегузаронем. дар тахтаи дуюм муҳраи фил чӣ тавр муҳраи ҳарифро зада метавонад? кани ба ман Бежанҷон гап мезанад. мо бо ду тарз рухи сиёҳоро зада метавонем. бо тарзи якум аввал мо фили сафедҳоро ба хоначаи Е8 мебарем ва баъд рухи Б5ро гирифта метавонем. офарин. тарзи дуюм. бо тарзи дуюм мо фили сафедҳоро ба хоначаи Е2 ва пас он рухи сиёҳоро гирифта метавонем. дар тахтаи сеюм бошад, дар тахтаи сеюм бо тарзи аввал мо фили сафедҳоро ба хоначаи А5 бурда, пас он рухи сиёҳоро гирифта метавонем. тарзи дуюм бошад, дар тарзи дуюм мо фили сафедҳоро ба хоначаи Ж3 мебарем ва пас он рухи сиёҳоро гирифта метавонем. офарин Бежанҷон. мегузарем ба ҳолати дигар. бачаҳои азиз, дар тахтаем ки мо мебинем, дар ин ҷо оварда шудааст ки кадом муҳраи ҳарифро ки беҳимоя аст, онро зада гирифта метавонем. дар тахтаи якуме ки мебинем, мо наметавонем муҳраи ҳарифро зада гирем, аз сабабе ки дар ин ҷо фил онро ҳимоя карда истодааст. аз ҳамин сабаб мо филро метавонем зада гирем. акнун мегузарем ба тахтаи дигар. кани ки ба ман метавон гуфт ки дар тахтаи дигар кадом муҳраро зада гирифта метавонем? ба ман сайёра гап мезанад. сараввал мо рухи сафедро гирифта ба хоначаи D3 мезанем, барои он ки он беҳимоя аст. бале, сайёра дуруст қайд кардан. дар ин ҷо рухи сиёҳо, яъне ки дар хоначаи D3 истода аст, беҳимоя аст. аз ҳамин сабаб мо инро зада гирифта метавонем. дар ин ҷо фил ки дар хоначаи D5 истода аст, яъне ки рухи сиёҳо онро ҳимоя карда истодаанд. аз ҳамин сабаб мо фили сиёҳоро зада гирифта наметавонем. дар тахтаи сеюм дар тахтаи сеюм бошад, мо рухи сафедро гирифта ба хоначаи H8 гузошта онро мегирем. барои он ки он беҳимоя аст, мо рухи сафедро гирифта ба хоначаи А1 гузошта наметавонем, барои он ки фили сиёҳ онро ҳимоя дорад. дар тахтаи чорум бошад, мо рухи сафедро гирифта ба хоначаи H5 гузошта онро зада мегирем. бале, дар ин ҷо сайёра дуруст қайд кардан. ягона роҳ дар ин ҷо танҳо рухи сиёҳоро ки дар хоначаи H5 истода аст, онро зада гирифта метавонем. сетои дигараш бошад, таҳти ҳимоя қарор дорад. аз ҳамин сабаб мо онҳоро зада гирифта наметавонем. дар тахтаи панҷум дар тахтаи панҷум бошад, мо фили сафедро гирифта ба хоначаи А8 гузошта онро мезанем, барои он ки он беҳимоя аст. мо рухи сиёҳро зада наметавонем, барои он ки он дар ҳимояи фил мебошад. дар тахтаи шашум бошад, фили сафедро гирифта ба хоначаи C7 гузошта онро пасон мегирем, барои он ки он беҳимоя мебошад. офарин, сайёра дуруст қайд кардан. дар ин ҷо чӣ тавре ки дида истодаем, се муҳраи сиёҳо, танҳо муҳрае ки дар хоначаи C7 истода аст, онро зада гирифта метавонем. тамом. ин муҳраро зада гирифта наметавонем, таҳти ҳимояи фил мебошад. филро зада гирифта наметавонем, аз сабабе ки рух онро ҳимоя карда истодааст.
бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. агар суоле доред ва ё мехоҳед дар барномаи мо иштирок кунед, пас метавонед ба мо муроҷиат намоед. хайр тамошобинони гиромӣ, то барномаҳои оянда бо шабакаи мо бимонед.